6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. муддати 8 соле ки Тони Фергюсон шикаст нахӯрда буд, баъди шикаст хӯрдан аз Ҷастин Геҷи ӯро ба беморхона бурданд. дар ин бора хабар дод сомонаи Talksport ва дар ин ҷо танҳо гуфта шудааст ки Тони каме осеб дидааст ва рӯзҳои наздик аз беморхона мебарояд. Тони Фергюсони 36 сола ки муддати 8 сол шикаст нахӯрда буд, яке аз беҳтарин ҷанговарони UFC дониста мешуд ва бори охир ӯ соли 2012 аз варзишгари амрикоӣ Майкл Ҷонсон шикаст хӯрда буд. аз соли 2012 то 2020 Тони Фергюсон дар 12 рақобат пирӯзӣ дошт, ки ин дар вазни варзишгар рекорди UFC буд. ва дар ин ҷо наворе аз Тони Фергюсон аз беморхона, дӯстони азиз, тамошо кунед.